Салом ба ҳамо ва саломи махсус барои нафароне ки мусиқии асилро, мусиқии ҳақиқиро аз мусиқии дараҷаи дуюм фарқ мекунанд. Мо имрӯз дар инҷо ҷамъ омадем танҳо бо як мақсад барои гӯш кардани мусиқии тоза, мусиқии ҳақиқӣ ва пеш аз ҳама мусиқии ҳирфаӣ. Хуш омадед мегӯям ҳараки шуморо ба базми Ҷамшед. Бешубҳа худи ҳозир савол пайдо мешавад ки Ҷамшед Исмоилов ки аст? бале мо медонем Ҷамшед Исмоилов сароёбда як шахси маҳбуб, як шахсе аст ки мақоми хоси худро мобайни мардум пайдо кардааст. Ҷамшед Исмоилов таи 20 сол мешавад ки дар саҳна аст. Як қарсак барои ин хосияти афзалиятноки фарқкунанда. дуюм хосияти афзалиятноки фарқкунандаи Ҷамшед аз дигарон дар он мебошад ки ӯ аллакай нисфи дунёро сайр кард. Какое шоу? Ва сеюм бешубҳа ман фикр мекунам ки хушбахтии ҳар як нафар дар оилаи ӯ дида мешавад. Ва имрӯз Ҷамшед Исмоилов соҳиби 3 фарзанд аст ва хушбахттарин нафарест ки ҳамсари беҳтарин дорад. Ин хосияти афзалиятноки сеюм барои ҳамагон муҳим аст. дӯстони гиромӣ, ман гуфтаҳоро дорам ки дар ин рӯз шуморо сюрпризҳои ғайриоддӣ интизор аст дар давоми консерт. ҳамзамон гуфтаҳоро дорам ки имрӯз ба ғайр аз оне ки консерти Ҷамшед Исмоилов аст, гуфтам мумкин аст ки консерт дар тамоми Тоҷикистон аст ва ҳамаи сароядагони имрӯз ки қариб ки баромад мекунанд. Ҳамаашон. Ман сараввал мехостам ки устоди гироми қадри мо ки дар инҷо ҳузур доранд, ҳунарманди мардумии Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Ҷурабек Муродов, кафу биёр шумо. нафаре ки пайваста новбаста аз оне ки зиёда аст, як 70 сол аст ки дар саҳна аст, метавонад ки барои шумо доимо лайкро нишон диҳад. дӯстони гиромӣ, лайк барои шумо. лайк дӯстони гиромӣ на танҳо дар фейсбук мешавад, худи ҳозир лайк бошад дар кафтубиҳои шумо дида мешавад. ҳамзамон бале мо тез дӯст шуда истодаем. ҳамзамон гуфтаҳоро дорам ки боз як шахсияти маъруф имрӯз дар инҷо ҳузур дорам. худи тақрибан 2-3 рӯз пеш ин нафар дар Торонто буд, дар Канада, яъне ки боз дар Москав буд ва имрӯз бошад дар Хуҷа барои эҳтироми беандозаи Ҷамшед Исмоилов омадааст. ин нафар ном дорад Ҷонибек Муродов, кафу биёр шумо. ва бисёр сароядагони беҳамтое ки аз шаҳри Хуҷа мебошанд, дар инҷо ҷамъ омаданд, ҳар яке онҳо ҳунарнамоӣ мекунанд. ман барои ҳар яки шумо сипос миннатдории хешро баён мекунам барои ин ки имрӯз омадед ба ин ҷо, дастгирӣ кардед ин нафарро, вақти худро дарек надоштед ва гуфтаҳоро дорам ки имрӯза консерт бешубҳа бо дастгирии якчанд ширкатҳои маъруфи ватанӣ амалӣ мегардад. яке аз онҳо сарпарастони кулли консертро ман бо шумо эълон мекунам. ширкати телевизион ва радиои Салом, кафу биёр шумо. ҳамзамон ширкати мобилии Тиссер. шумо қарсак мезанед ки гӯё ки як 4 моҳ ягон нафар маош нагирифта буд. як бори дигар. як ду се қарсакҳо шумо. медонед акнун чӣ гуна қарсак зада истодаем? гӯё ки шумо ҳаматон коргарони ширкати Тиссер мебошед. як бори дигар ташкилоти қарзи Алван, кафу биёр шумо дӯстони гиромӣ. ва ҳамзамон ба як нафари ман ин нафарро барҷаста ҳисоб мекунам барои худ, зеро ки ин нафар пайваста акс мебардорад. ҳар як коре ки ин нафар мекунад лаҳзаҳои хотирмони моро боз ҳам дар ҳаёти ҳар яки мо сабт менамояд. инам бошад арт фотографи Ҷунагор Шавкатович ки дар ин ҷо агар ҳузур дошта бошад, кафу биёр шумо барои ин нафар. ман ташаккур мекунам барои ҳар яки шумо. худи ҳозир шояд бисёр нафарон гуфтесонанд ки мо борис сафсадагоиро баҳс кун, барои мо балтология дар кор нест, барои шумо мусиқӣ дар кор аст имрӯз. ва ман ба ини саҳна ҳунарманди беҳамто, нафаре ки на танҳо дар Хуҷа, балки дар Душанбе, нафаре ки медонед як
сами بیاندازه خود رو در رشد و تشکل موسیقی معاصر ترکی گذاشته است. بله، این نفر بزرگ، نفر شناخته و یک نفری است که موسیقی رو دوست می‌دارد و حیات خود را برای موسیقی بخشیده است.